инсоният агар дар тавлиди эҷоди хеш ҳоким асту ба ҳар тартиб онро истифода мекунад, вале он чизе ки хоси табиат аст, алайҳи он фақат чора мемонаду аз хавф канора гирифтан. ҳолиё тапиши сурхоб дар мавзеи гузар ки бештар бар 8 замин рост мегирад мӯътадил аст, вале он чизе ки 2-3 сол қабл дар пай гузошт зарур мегузорад ки тадбирҳои рӯи кор бигирем ки ба хоҷагии халқи мамлакат хисороти навбатиро пешору нагузорад. чун бартараф кардани ин масоил ба қувваи калони техникаҳои марбути ин амал ва дар як маврид ёрии аҳли ҷамоатчигӣ маскуни кӯсораи ҷамоати деҳоти Нусратулло Махсум ва Қалъанакро тақозо дорад, масъулин аз ҳукумати ҷумҳурӣ ва агентии беҳдошти замину дигар мақомотҳо баъди аз наздик ошно шудан ба вазъияти ин маҳал тасмим гирифтанд ки рӯзҳои наздик маҷрои пешинаи рудро ба қадри имкон барқарор карда шусташавии заминҳои ҳамшафати хати гузаро аз ин офат эмин гузоранд. масъулин дар як маврид аз осоишгоҳи вазорати корҳои дохила ки ҳамакнун бунёд гардида истодааст баҳои баланд доданд. кормандони ин ниҳод 5 гектар заминҳои омехтаи сангу шағалро барои истифода тайёр карда нақшаи бунёди онро ки аз якчанд иншооти ба инфрасохтор марбут мавриди баҳрабардорӣ гузоштанд. чун ин ҳама тапишҳо бе об ҳеҷ буд, аз баландии қариб 5 километр хати об кашида шуд ва баъди чанде аз ин неъмати ҷонбахш дар вуҷуди табиаташ афсонаи ин диёр қиссаи пурмуҳтавое аз ободонӣ ба ифтихори санаи таърихии миллат эҷод гардид. масъулини ин ниҳод иттилоъ доданд ки шароити осоишгоҳ аз ин маҳалли сайёҳӣ барои ҷаҳонгардон низ пешбинӣ шудааст ва итминон аст ки иқдоми пешгирифта дар ин самт низ кӯмаке хоҳад буд барои рушди сайёҳии ин кишвар.